Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, шаронский мастери ширкати Атоми. Бисёриҳо отзывҳои нағз равон мекунанд барои маҳсулотҳо. Мегӯям пай Хусият маҳсулотро гирифтем беҳтарин ва фаҳмидем ки баробари маҳсулот гирифтан инчунин мешавад дар ширкати Атоми. Ма ошкор кунем. Бале дӯстони азиз, мешавад агар шумо як наставники хуб дар буғалтагӣ пайваста шумода кӯмак кунад. Ана машқ монда ҳозир тавсия метавонам беҳтарин духтараки командам Ҳамида Бонура. Рақамаш дар экрана чикати шуморо ёрдам мекуна. Ҳамида регистратсия мекуна рост дар группаи корие ки ман худам обучения мегзарам, ҳамунҷода шуморо пайваст мекунанд. Ман дар бораи кор шумода худам пурра мефаҳмонам. Ҳамида ҳама бораи шуморо заказ мекунад, доставка ройгон ва тамоми обучениҳошам ройгонай. Айни замон барои як бизнеса оғоз кардан дар коре ки пул бити ягон чиро буомӯзӣ, дузанда шави, дузандада пул мети курсша мехари, пазанда хоҳӣ шудан, пазандада мети курса мехари. Курсҳои мо ҳамаш ройгонай ва тиҷораташ шумо айнол оғоз мекунед, яъне ки ягон сармоя лозим нест. Шумо дар кор боша ягон крем, ягон паста ҳавая мехаред, кабинеттона актив мекунед ва дар компанияи корейски Атоми аллакай коргар ба шумор меравед. Барои ҳамкорӣ кардан ҳамроҳи ман дар командаи Ҳамида рақамҳои рӯи экранда нависем. Мо шумода пурра оиди чӣ гуна пеш бурдан кор дар ширкати Атомира мефаҳмонем.